дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб бозии даври 19-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи якум бо иштироки дастаи пешсаф Равшани шаҳри Кӯлоб ва дастаи Шоҳмансури пойтахт, ки дар нуқтаи поёнии ҷадвал қарор дорад, баргузор гардид. Ёдовар мешавем, ки дастаи Равшан аллакай рохат ба Лигаи олиро дарёфт намуда, барои дарёфти медали тиллоӣ майдондорӣ карда истодааст. Дар қисмати аввали дидори имрӯза соҳибони майдон чандин имкониятҳои хуби голзаниро созмон доданд, вале ҳисоби бозӣ дар ин қисмат бетағйир 0-0 ба анҷом расид, ки саҳми дарвозабони дастаи Шоҳмансур барои нигоҳ доштани ҳисоби бозӣ дар қисмати аввали дидор басо муҳим арзёбӣ карда мешавад. Голҳои дастаи Равшан асосан дар қисмати дуюми бозӣ зада шуданд. Нахуст дар дақиқаи 57-уми бозӣ ҳамлавари дастаи Равшан Далер Чоров дар ҷаримагоҳи меҳмонон тӯбро соҳиб гардида дарвозаи рақибро рахна намуд. Голи задаи соҳибони майдон то андозаи фишори дастаро кам карда, онҳо боз имкониятҳои навро ба миён оварданд. Яке аз футболбозони бо маҳорати дастаи Равшан Зокир Абдулхайров тавонист, ки аз зарбаи ҷаримавӣ бо як маҳорати баланд голи навбатии дастаро ба ҳадаф расонида, бо ҳисоби 2-0 дастаро ба пеш барорад. Дар дақиқаи 65-уми бозӣ бошад нимҳимоятгари дастаи Равшан Сафаралӣ Каримов низ дар ҷаримагоҳи меҳмонон тӯбро дарёфт намуда, голи сеюми дастаи Равшанро бо як маҳорати баланд вориди дарвозаи Шоҳмансур намуд. Умедҷон Бадалов, ки дар ин бозӣ аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омад, баъди партофти Ҳасан Рустамов голи чоруми дастаи Равшанро ба ҳадаф расонид. Ҳамин тариқ бозии мазкур 4-0 бар нафъи дастаи Равшан ба анҷом расид ва барои дарёфти медалҳои тиллои чемпионат ба онҳо лозим аст, ки дар 3 бозии боқимонда ҳадди аққал танҳо 1 имтиёз ба даст оваранд.